салом алейкум дӯстон, хеле шудам ки боз бо шумо ҳастам. Имрӯз барномаи ҷолиб дорем, зеро якбора се мавзӯе ҳастанд ки воқеан ба дунёи футбол таъсир мегузоранд. Аввал дар бораи Ливерпул ки ниҳоят бозингари нав Александр Исакро ба даст овард, вале тавре ки маълум мешавад, мутобиқшавии ӯ он қадар зуд намеравад. Чаро баъдтар мефаҳмем. Дуюм вазъият дар Барселона ва бозгашти Ламин Ямал. Клуб тамоми нақшаашро ба он равона кардааст ки ӯ то Эл Класико пурра омода шавад ва чаро Флик намехоҳад ҳеҷ чизро ба хатар гузорад. Низ мегӯем. Ва албатта Криштиано Роналду ба синни 40 расидааст, вале то ҳол тамоми қонунҳои синни солро дар футбол вайрон мекунад. Мо мегӯем дар чӣ сирри ин устуворӣ аст ва чаро то ҳол рамзи насли худ боқӣ мондааст. Пас дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки барномаи имрӯз пур аз мавзӯи ҷолиб ва суҳбатҳои ҷиддӣ хоҳад буд. дӯстони азиз, чанд ҳафта мешавад ки дар Ливерпул ҳамаи гапҳо танҳо дар бораи як нафар аст, Александр Исак. Ҳамон бозингаре ки клуб барои ӯ пули калон сарф кард ва пас аз музокироти тӯлонӣ аз Ньюкасл ӯро гирифт. Вале ин гузариш ки ҳама интизораш буданд, барои ӯ ба осонӣ нагузашт. Бале, Исак аллакай бозингари Ливерпул аст, вале то он даме ки мухлисон ӯро дар формаи беҳтарин бубинанд, каме вақт лозим мешавад. Аз сабаби кашол ёфтани музокирот ӯ тақрибан 2 моҳ бозӣ накард ва тамоми пеш аз мавсимиро аз даст дод. Ҳамин чиз боис шуд ки ӯ шакли ҷисмонии худро гум кунад. Арне Слот ва клуб намехоҳанд ки Исакро зуд ба фишор андозанд. Ӯро тадриҷан ба ҳайат ворид мекунанд, баъзан аз аввал, баъзан аз ивазкунӣ. Ҳоло ӯ оромона ба бозӣ ворид мешавад ва кӯшиш дорад ки ритмро баргардонад. Худи Исак ҳам гуфта буд ки ба ӯ лозим аст оҳиста оҳиста ба формаи беҳтарини худ баргардад, зеро тамринҳояш дар тобистон пароканда буданд. Сармураббии тими миллии Шветсия Йон Дал Томсон гуфт ки Ливерпул бо ӯ дуруст рафтор мекунад. Пешрафташ дида мешавад, вале ҳоло ӯ барои тамоми 90 дақиқа омода нест. Ва ин дуруст аст, беҳтараш оҳиста, вале дуруст пеш рафтан то бозингар худро пурра эҳсос кунад. Журналисти Daily Mail Луис Стил гуфт ки роҳи Исак ба шакли беҳтарин каме тӯл кашид ва эҳтимол ӯ танҳо баъди 3 моҳ пурра барқарор мешавад. Ӯ гуфт Исак аллакай 4-5 ҳафта аст ки дар Ливерпул аст ва эҳтимол ба ӯ бо 3-4 ҳафта лозим мешавад то мо ӯро дар формаи беҳтарин бинем. Ҳоло аломатҳои мусбат ҳастанд. Паси зебои ӯ дар бозии шанбе, голи хуб бар зидди Саутгемптон, ҳоло ҳамааш ба оҳиста барқароршавӣ меравад. Аммо сабабҳои таъхир танҳо дар формааш нестанд. Ин гузариш дар ҳақиқат пур аз мушкилиҳо буд. Ньюкасл намехост бозингари асосии худро фурӯшад. Баъди мавсими муваффақ ки Исак дар ғалабаи онҳо дар ҷоми лига ва лигаи премерӣ нақши муҳим дошт, роҳбарияти клуб сабаб надошт ӯро аз даст диҳад. онҳо ӯро баланд арзёбӣ мекарданд ва ба фурӯш маҷбур набуданд. Аммо худи Исак хомӯш намонд. ӯ ошкоро гуфт ки аз ваъдаҳои вайроншуда хаста шудааст ва мехоҳад муҳитро иваз кунад. ӯ то соли 2028 шартнома дошт, вале ба нишони норозигӣ танҳо тамринҳои инфиродӣ анҷом медод ва бозии дӯстона намебозид. Ҳамин рафтораш ба роҳбарият фишор овард. Дар ҳамин вақт Ньюкасл кӯшиш мекард ивазкунандаи ӯро пайдо кунад. Шешко, Экитеке ҳарду ба Ньюкасл нагузаштанд. Танҳо вақте ки онҳо Волтемайдро аз Штутгарт ва Висаро аз Брентфорд гирифтанд, гузариши Исак иҷозат ёфт ва ҳамааш рӯзи охири равзанаи трансфер ҳал шуд. Исак расман ба Ливерпул гузашт. ҳоло савол ин аст, агар пас аз як моҳ ҳам ӯ пурра омода нашавад, чӣ мешавад? Ҷадвали Ливерпул сахт аст. Манчестер Юнайтед, Айнтрахт, Брентфорд, Кристал Пэлас, Астон Вилла ва баъд бозии муҳим бо Реал дар Лигаи Чемпионҳо. Барои ҳамин Исак бояд ҳар чӣ зудтар ба формаи беҳтарин баргардад. Барои мухлисон ин масъала танҳо вақт аст. Онҳо медонанд ки вақте Исак пурра омода шавад, ӯ метавонад дар ҳақиқат фарқро дар бозии Ливерпул нишон диҳад. дӯстон, имрӯз як қатор бозиҳои мунтахабҳо мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи Бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Медонед дӯстони азиз, дар футбол баъзе бозингарон ҳастанд ки ҳар қадар дар бораи онҳо гап занӣ ба назар мерасад ки ҳанӯз чизе намондааст ки нагуфта бошӣ. Ва яке аз онҳо Криштиано Роналду аст. Ба синни 40 расида ӯ то ҳол аз футбол нафас мекашад. То ҳол гол мезанад, медавад, мубориза мебарад, гӯё ки бозам ҷавони 25 сола бошад. Ин дигар танҳо истеъдод нест, ин як нерӯ аст ки қонунҳои вақт ва ҷисмро зери шубҳа мегузорад. Собиқ бозингари тими миллии Англия Ҷо Кол гуфт ки Роналду ба
илмҳои тиббӣ ҳам зид меистад ва метавонад ҳадиақал то 45 солагӣ бозӣ кунад ва росташро гӯям ин таоман муболиға нест. Агар ба ҳолати ӯ дар мавсими 2025-26 нигоҳ кунем, эҳсос мекунем ки ин на танҳо ном аст, на танҳо собиқадор, ӯ то ҳол касбӣ аст. Мисли пештара 5 гол дар 6 бозӣ барои Ал-Наср ин нишон медиҳад ки ӯ ҳанӯз аз бозӣ лаззат мебарад. Аз рӯзи гузаришаш ба Ал-Наср дар моҳи январи соли 2023 Роналду қариб ҳамаи рекордҳои шахсии клубро шикаст, вале ҳанӯзам гуруснаи пирӯзист. Чашмонаш мисли ҳамон солҳои ҷавонӣ месӯзанд. Бисёриҳо мегуфтанд ӯ ба Арабистони Саудӣ фақат барои пул ё нафақа рафтааст, аммо акнун ин суханҳо маъное надоранд. Лигаи Саудӣ дигар танҳо шоу нест, он рушд мекунад. Имсол Феликс, Коман, Иниго Мартинес ҳам пайвастанд ва Ал-Наср ки 4 ғалабаи пайдарпай дар оғози мавсим гирифт, нишон медиҳад ҳадаф танҳо як аст, унвони чемпионӣ. Ва Криштиано боз дар маркази ин ҳама аст, роҳбар, намуна ва рамз. Ҷо Кол ки замони барзиди ӯ дар Премер-лига бозӣ мекард, як ҷумла гуфт ки тамоми ҳақиқатро дар бар мегирад. Ӯ то ҳол гол мезанад ва ин ҳатто хандаовар аст. Ва ҳақиқат ҳамин аст, хандаовар ва ҳамзамон ҳайратангез. Зеро бисёре аз бозингарони синаш дар ин вақт кайҳо дар соҳили баҳр ё дар вилла истироҳат мекунанд, аммо ӯ то ҳол ҳар рӯз кор мекунад, меомӯзад ва худро дар формаи олӣ нигоҳ медорад. Бале, ӯ дигар дар АПЛ ё Ла Лига нест, вале чаро бояд бошад? Ӯ дигар чизеро исбот кардан надорад. Ӯ он ҷо бозӣ мекунад ки метавонад бештар аз ҳама солим монад, ки ҷисмашро зиёд фарсуда накунад, вале сатҳи бозиашро нигоҳ дорад. Ва ҳамон тавре ки мебинем, бозам самаранок аст. Ӯ танҳо дар майдон нест, ӯ ҳоло ҳам қарорҳои ҳалкунанда мегирад. Ҳамон ҳаракатҳои бетанаффус, ҳамон ҳисси мавқеъ, ҳамон зарбаҳои дуруст. Ба ӯ як имконият диҳед, ӯ ҳатман гол мезанад. Ин сатҳест ки солҳо аз байн намеравад. Албатта, ҳамеша дар атрофаш гапу овозҳо ҳастанд. Баъзеҳо мегӯянд ки ӯ ба ҳазоромин гол расад, аз футбол меравад. Баъзеҳо ки танҳо аз бозӣ ҷудо шуда наметавонад. Аммо худи Криштиано ба наздикӣ гуфт: "Ман барои 1000 гол бозӣ намекунам, муҳим лаҳза аст." Ва ин сухани марди хиратманд аст, ки дар футбол ҳамаи чизро дидааст. Ӯ фаҳмидааст, ки муҳимтарин чиз ҳамин лаҳзаи ҳозира аст. Эҳсос, ғалаба, лаззати бозӣ. Ба мусоҳибаи ӯ пас аз дубл бар Ал-Ҳилол нигоҳ кунед, ҳеҷ худнамоӣ, ҳеҷ кибр. Ӯ ором мегӯяд: "Муҳим ғалабаи даста аст. Мо бар зидди дастаи қавӣ бозӣ кардем ва бояд ҳар як пирӯзиро қадр кунем." Ин аст симои нави Роналду, на ҷавони хашмгин, балки як роҳбари ором, ки аз бозӣ лаззат мебарад, вале ҳамоно мисли мошини пешина кор мекунад. Ва ҳатто дар ин сину сол ӯ боз ҳам сутуни асосии тими миллии Португалия аст. Пеши Селесао ду бозии муҳим меистад бо Ирландия ва Маҷористон. Ва бовар кунед, бо Роналду дар майдон Португалия то ҳол метавонад бар ҳар рақиб ғолиб бояд. Ӯ дигар шояд мисли пеш давида натавонад, вале фикр мекунад тезтар аз ҳама. Ва ин силоҳи асосии ӯст. Ба назари ман Криштиано аллакай аз ҳадди як бозингар гузаштааст. Ӯ як давра аст. ӯ роҳи аз кӯчаҳои Медеяро то қуллаи ҷаҳонии футболро тай кард ва аз ҳама ҷолибаш ин ҳикоя то ҳол ба поён нарасидааст. Ӯ ҳар рӯз онро идома медиҳад, ба ҳар тамрин, ҳар гол, ҳар лаҳзаи нав. Бале, Ҷо Кол дуруст гуфт. Роналду воқеан илмро ба шубҳа меорад, аммо ӯ на танҳо ба илм, ӯ ба худи мафҳуми сину сол, ба қонунҳои футболи муосир низ душворӣ эҷод мекунад ва шояд ҳамин чиз ӯро абадӣ мекунад. Дар Барселона ҳоло тамоми диққат ба як бозингар равона шудааст, Ламин Ямал. Ҳа, маҳз ба ӯ. Клуб барои ӯ як барномаи махсуси барқароршавӣ тартиб додааст, зеро ҳадаф яктост: омода кардани ӯ ба Эл Класико зидди Реал Мадрид. Ва ин ҷо ягон шӯхӣ нест. Пас аз ҷароҳати пах, Ямал ҳоло алоҳида тамрин мекунад зери назорати доимии тайбон ва мутахассисони клуб. Ҳамаи чиз оҳиста, бешитоб ва бехатар пеш меравад. Барса хуб медонад, ки баргардондани ӯ ба шакли беҳтарин пеш аз бозии асосӣ дар Сантьяго Бернабеу чӣ қадар муҳим аст. Тибқи иттилои Мундо Депортиво, Ламин ҳоло дар маркази Сиутад Эспортива мисли девона кор мекунад. Рӯз дар миёни рӯз бетанаффус бо диққати пурра. Тайбон барои ӯ барномаи махсуси пешрафт таҳия карданд. Ҳар ҳафта фишор баланд мешавад, вале назорат қатъӣ аст. Агар ҳамаи чиз мувофиқи нақша пеш равад, Ямал метавонад дар бозии наздик зидди Жирона 30-45 дақиқа бозӣ кунад. Баъдан дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди Олимпиакос ба майдон барояд ва пас аз ин пурра омода барои Классико. Ханси Флик ошкоро гуфтааст, ӯ мехоҳад Ямалро дар он бозӣ бинад. Барои Барселона ин вохӯрӣ метавонад нақши ҳалкунанда дар мубориза барои унвони чемпионӣ дошта бошад. Ва гарчанде ки ба Ламин ҳамагӣ 18 сола аст, ӯ бо тавозун ва хират кор мекунад, на шитоб мекунад, на шикоят. Ӯ мефаҳмад, ки як ҳаракати нодуруст метавонад тамоми мавсими ӯро вайрон кунад. Ин фаҳмиш ва сабр рости эҳтиром меорад. Аммо ин ҳикоя танҳо бо ин тамом намешавад. Байни Барса ва тими миллии Испания боз ками нофаҳмӣ
нофаҳмӣ ба вуҷуд омадааст. Флик қаблан аз тарзи коркарди Испания бо Ямал интиқод карда буд ва сармураббии Испания Луис де ла Фуэнте дар ҷавоб гуфт ки ман аз набудани ҳамдардӣ дар ҳайратам. Аммо дар Барса як чиз равшан аст: саломатии бозингар аз ҳама муҳимтар аст ва онҳо ҳеҷ гоҳ намехоҳанд бо тӯҳфаҳои арзишмандтарини худ хатар кунанд. ҳамзамон клуб умедвор аст ки Фермин Лопес ва Рафиня низ ба зудӣ ба сафи даста бармегарданд. ҳарду қариб пурра шифо ёфтанд ва метавонанд бо Жирона бозӣ кунанд. Ин барои даста хеле муҳим аст, зеро дар набудани онҳо эҷодкорӣ дар ҳамла кам шуда буд. Флик хуб мефаҳмад ду бозии охир бо ПСЖ ва Севиля барои Барса на он қадар хуб буданд ва пеш аз классико ӯ ба бозингарони асосӣ ниёз дорад, мисли Ямал, Рафиня, Фермин, онҳое ки метавонанд суръати ҳамларо боло баранд ва ба бозӣ рӯҳ бахшанд. 26 октябр санае аст ки дар тақвими Барселона бо ранги сурх қайд шудааст ва агар ҳамаи чиз мувофиқи нақша пеш равад, мо боз Ямалро мебинем, на танҳо як ҷавони бо истеъдод, балки рамзи насли нави Барселона ки рӯҳи нав ба клуб овардааст. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров хайбордорон дар паноҳи Аллоҳ.